درو یوتیوب. سلام علیکم همه کسا برادران. سلام سلام همه رونه. سلام علیکم سلام برادر غربی. سلام سلام همه کسا یک بار دیگه سلام علیکم برادران. لایک شتکتی بزنه نترسیدن. سلام علیکم. سلام برادر جان. سلام همه کسا برادران. کلوب دایم برادر پگه گوشتیم ده. ریشه گرفتن. نه ریشه یاده داوده داکیومنتی کردیم. پاسپورت چی دست بردیم. توجیکی پاسپورت نداشتم. تینجی بعد خوبیم. شکری الله میشه زنده باشین. سلام علیکم. اما خوبه وطن تنج شکرانه الله میشه اما خوب وطن تنج. پگه در کلوب گوشتیم ده برادرم. اکای کلیا کای ایزاد امون سلام تیان نمیدونم برادر جون یگون اینفورماسیون ندونم. اکای کلیا سوزی خوبی بگیر لایک از نامی بچه های کلوب. زنده باشیم بچه های کلوب. لایک از گرفتیم زیر کدن گیرین لایک نترسیم. گاب ندارم همه تونده برادر جونم. دستین سده خواه همه کسا. پستر رو خیلی همه در گپود میمونه داری. اول کجای کلوب داری؟ چپا برادر می اومدی؟ روما سلام علیکم سوزاکی دیگه. همسرم شکرانه الله ولی جون. کلا برات خوش اومدی با کلوب بیمو. این کلوب بیمو هم هست برا. برات ترام پاسپورت داروندن که پاسپورت توجیکی. ما پاسپورت توجیکی نداشتم برادر. اکای کلا فرخور مهمونی میره. چبا نمیریم بیایم پگه کلوب گوشتین تماشا کنیم. با گوشتین راست مهمونی فرخور لوبو جو میریم برادر جانم. اینا دعوت کردن اومدیم. سلام علیکم مسکو نمی مسکو انشالله میوم. سلام شرینا اکا سوزی خوبه سلامتی خوبه اکا داکی جوی دا کلوب کلا با پیش اوزی دار کی جوی کلوب یه من نمیدونم یا مهمون خونه نه. سلام علیکم سلام سلام اکا کلا فرخور مهمونی گاب نیست چوبا نه برادرها. لوبو جو مهمونی همی کدوم لایک نزده یک شب کنی لایک کی بود دیگه برادرها هم بود رای ببینم. پسر که زوگ شد آمد. سلام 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 کوی خودجمومین برا اکا التیموس در کجا باشه برات کوی خودجمومین. کوی خودجمومین در کجا با پگه کشید انشالله میریم. نرفتی ایزاد امان خبر بگیری. تو جاش هم میدانی در کجا برا خبر گیرم. بقبل لایکی روغانی را زنده باشی کلوبی بچه. لایکی روغانی لایک قرغانی خیال کرده. اوخ ما خوندش تمامی گه پیتر عبدالرحمن رجب نرفتی ایزاد امون خبر بگیری. کجا؟
Ягон чизи интересно набуда? Салом алейкум, салом нарафта. Ака кола як видео ай аблава парту. Чо салом алейкум намегидин? Далерҷон салом брат. Ака кола чанд солаи худат? 30 сола. Риш бумон ака риш мезебата. Риш дорум. Просто пасти бад гирифтем шаба мошинка кардем. Нарафтим изадамона хабар бигирем. 10 бор як гапа нанавис. Хеле сонӣ ман ба калаи худам кор мекунам. Салом алейкум ака кола. Хуҷанд меои меҳмонӣ. Мамаҷон зинда боши любой ҷо меро меҳмонӣ. Тайлоқи ҳала турид. Бақаблайка. Кухня. Ина бачаркор ади ина. Алло. Зинда боши гуфта. Я ордига. Ина мигаслин садаем бардарҷону. Всегда гап нест. Намеёрад ша не намеёем кухни намак. Кухни намак. Абдураҳмон тоҷики хушрӯ навист курнамак навистани буди барои чӣ? Ва пеши танкада изад амо. Тамом иншаллоҳ то мехтаменем. Салом алейкум ака комрон Тоҷикистон ара Флорида ита хароб шудааст. Свет несми дар клуб. Свет аста бардаро дуруст кашдаган широна. Гамшонатим гуфтем. Ова пешидан. Ака ранги гови намедонам ту кира гуфти брат. Ҳами комила гуфтаги ту ман медонам. Ай клуб гашти буседай. Ассалому алейкум ака кола агар илоҷиш боша восера як навор кунед. Восера гап нестай бародар. Як навор мекунем восера. Агар илоҷит боша падилитса куба лайк монита фаромӯш накун. Шампуни аҷоибота амхалин. Даври моно. Даври моҷи. Иша гирифти аст. Суҳбат баба. Иша гирифти аз арӯсо камодӣ надорем. Не мо бериша арӯсо камодӣ надорем. Ба мегуфти агар не кола мо ҳаминҷа бачаҳои клуб тамошо дорем ба пеш биқаблаи кора. Не ман любойша мехонам ту девона чизои безебша нахонам. Ман ҳам чизои безебш кади завқ дорам. гап неста бачаҳои клуб тамошо дорем зинда бошен шерона. Аблава чӣ байтардиам ба худо бародаро мумкин шумо бовар накунед ман ҳамин яхе видеоам даҳани шумо мефаҳмад 24 соат дар ин интернет иҷа хитон медонед намешинам дар ютуб ҳамёзи соат 12 сак ба гуфтем бея интернет сатем 20-21 хайма ширек бошун те фиёна навистаи кола ты ширеки ты хисрбачаи Фахриддини агани ҳайки кола барои бишмони иштироф неста ба худо ин ҳами қадар ма гаштум ин аз 4 моҳ рафтеста риш мондаги буд ягон иштироф ягон кас мара даже гуфтагӣ неста ба худо қасам намедонам ин гапҳо айгиҷо мебурад ман лично мара ягон кас нагуфта дар ҳамин 4 моҳ свет неста дар клуб гастин садаем бачаҳои хеле суховай ба ҳамин хотир света гирёв накардем свет ҳастан
бахудо даже номшам ҳамаи думру омадам гостиница браҷон. Дар гостиница шоми клуби намедонам чӣ будам. Инҷа яду бародар файруд кард. Акай кулате. Куҷоя? Те ам кас пурсид бурадам. Куй хуҷон. Гап нестай, чӣ ба хабар намегирӣ? Саид сан. Падарам иҷозат намедиҳад ба ҳамин хотир. Брат мара шинохтӣ ай булбулчашма бигӣ. Гап надорум валӣ зинда бошед кулам. 130 нафарем бародаро 90 дона лайка. Бизанем 200-300 кас биёяд. Асия намеои дига. Иншаллоҳ худованд кар ки рӯзишт меоем бародар чӣ банамем. Где барода? Скоро будет паспорт делаем таджикский. Салом алейкум сози хуби акакум. Шукри Аллоҳ меша соз хуб. Ассалому алейкум ба ҳама мусулмонон. Хубе нако Файзобод нарафтем. Абача рафтем Файзобод. Шамолаш беҳад сахти бад буд. Сиёнка накардем рости гап рафтем. Лолагӣ. Қишлоқи Лолагиш рафтем. Акакуя бибинами иззат куҷода. Акимара ба фикрам нишонам наметиҳанд шайх брат 25. Ман худ ждат доштам ки аму тарафҳои брай як тарафи кӯҳи намак бубро. Гап нестай мерем ам тарафҳо акай куля. Лабай брат Қиёмиддин. Акаҷон бахши шумо беҳтарин ба худо ба пеш. Бародаро ай Ҳамад як хоҳиш мекунем неправилно нафаҳмед аму хайре ки мо кардагем як хеле навиштем ки хайра мекунӣ дасти чап дасти рост нафаҳма. Тоба кардам худо як хеле ба фикрам як хеле одаме ҳастад ки то ҳозир оли ягон бор хайр кардагӣ нестад. Ҳамо бо фақат комментария безеб менависанд. Баъд ихелае ки мо ира барои накардем барои худнишонтӣ. Ҳамун видео дама ҳозир 100 рубл кор кардагӣ ҳаста ё неста. ҳамун видеое ки 20,000-30,000 қариб просмотр гирифта. ҳамун видеои хайр кардагӣ. Так шумо як хеле менависем барои пул барои просмотр хайрам ихали ухали. мо ра кардем ки дили як хел бародарои мо қалфи дилшон ҳуй шаваю ҳамин кора фаромӯш накунанд. Мақсад ҳамин хайра ба ҳамин ёрдам ин ҳамо аробакаша гӯш кунед чӣ мега 10 сол шуд мега ман инҷа кор мекунам мега ягон кас ҳоли 50 сомон додагӣ неста мега нахо ҳамин қадар боёи ба қудрат ҳамин қадар чизои 50 суннати ҳамисо. Ба ҳамин хотир кардем ки ҳамин ёрдами якдигар хуб мешавад беҳтарин кор мешавад. Ба ҳамин хотир бародаро правилно фаҳмед. хайнам хали гап чап як хел гапора намехонем бисёр одамора намехонем ба сабаби ки одам бисёр ай успед намекунем бо гап задестем. Хафа нашавен. дар бораи аблава гап занам. охи чӣ гап занам дар бораи аблава? Ҳамин касе ки призивника рава хизмат куна. Хизмати ватан модар. Кадомида ки маъқулай рава хизмат куна. Кадомида ки маъқул неста гирехта гап. Ягон кас ҳаста ай шаҳри Тус. Бародаро ягон кас ҳаста ай шаҳри Тус. риша ба утиё гирифтай ку. Ба мошинка гирифтем бародар ҳастай куриш. Салом бача. ҳоли напухтай дилоново ака. Аҳадов мерем чӯба намерем. Нилу сити зинда бошем. Шампун Аллоҳ нигаҳбонам боша. Ягон кас ягон кор карда наметавонад.
брат. Брат реши санатира гирифта намонданд натиҷа ки валлоҳ қасам ман ягон кас мара ягон чи нагуфта нашудам ириш. Просто паспорт спурдистам гирифтим шуд. Паспорт аз дават кардем тоҷикӣ. Брати нарсозӣ шукри Аллоҳ мешава ҳазор рамат. Зинда бошен шербачаҳо бахшиш. Ба кадом хотир рӯзи эфир сар додум. Агар ҳамат розӣ бошен дар комментария нависен. Пага эфир сар тем ай гӯштин. Пага гӯштини калон буда камтар бекор шудем омадем. Бародар чӣ хел ЛВП гирем. Чӣ документ дорӣ шеринар WhatsApp да биро мегем так роҳоша кадомида дар кора мегем роҳоша агар паспортонда печати фаршивӣ надошта боша ана регистратсияд оригинал боша ама патент матенат мегем ки чӣ тавра ЛВП гирем. WhatsApp да бироен кадомида дар кора бихел биё ака Москва инҷа дар кори брат. Иншааллоҳ шеринар меём. Иншааллоҳ брат кай тарафои Россия патент мешава ака футбола эфир кун ҳозир. Куҷодай футбол ҳозир? Футболи куҷоя мегӯям куми? Ай телевизори мо надодеста шерина. Чанд? Реал бридеста Барселона 2-0 бародарҷонина барои мухлисои футбол. Ҳамин канали морам як реклама мекарди. Хуб мешаша. Ҳамин даври муҳоҷира бародаро баъд эфири ман биромадан дар ҳамун канали ҳамун подписатсия кунем. Чанд сум буда? Марҷон чӣ чанд сум боша нафаҳмидам. Салому алайкум. Ака ту намебинӣ дигар Россия? Иншааллоҳ мебием ё Аллоҳ ё насиб бародарҷон. Каналро реклама кун шер. Чӣ хеле номерота ёбем. Ҳамин яхе видеоят комментариҳода ҳаста бародар. Бисёр ҷоҳода мемонем. Бисёр комментариҳода гӯштин дар куҷоя брат? Дар клуб мегӯянд ку. Гӯштини калон автовклади куҷо? Бобои Ғафур футболи футболи бо биткатим омад. Ака кола кору накардине ки сара. Икром Саидов ҳам фамилия будем бародар. Кадом кора охи занг зан WhatsApp дай намёзи баъд эфир гап занем охи. Занг намезанен баъд мемонам мерам охи кола брат. Коля брат Хусрбачоев Фахриддин 781 дизлайк. Амият чонате шефҷон шеф 007 зинда бошӣ шеринар любой эфир мадата ҳастӣ. Ҳамхе нагуфтӣ ки бахдам. Амият Хусрбачоев Фахриддин номеротаро кун. Бале салому алайкум. Ҳамин канали маро реклама кун. Воҳ ин ҳамин тоҷикои худмон ҳам хела яхеласт тобакада худоят ша реклама мекунем дигар 60 кас дигар ака комрон барои дастгоҳи гирифтан дар Россия ягон диплом ёрдам мекарда бошад. Чӣ диплом дорӣ шеринар? Дипломи мақсад дипломта бинем WhatsApp да парто. Чӣ дипломи сирқ дорем? Дизлайка биқаб коля. Бозортеҷа гап неста брат. Дизлайк бошад дизлайк. Ягон ҷои чизиш нест. Не диплом аку чӣ хегум? Мақсад кор гӯӣ кор кунам. Аз ҷои кор дар Тоҷикистон агар кор мекардӣ аз ҷарроҳӣ мекардан осон мешад гирифтанда. А так ози кор накардаиста бошӣ просто диплом дошта бошӣ ягон чӣ намешавад.
салом алайкум Комрон. Ва алайкум ассалом. Барои бародарои навдир омадагӣ як бори дига салом бародарҷонам. Раҳмонпуро шумо салом бародар. амон дифоъ намекунӣ. Ака иззат амон дифоъ намекунӣ. Мара падарам иҷозат наметиҳад бародар. Намекунӣ. салом алайкум сози хубе бародарҷон кули камёби Москва. гап неста бародар омадум ба мебинӣ. Лайк амондум бо гирифтум. Чидак? лайк амондум мегам бо гирифте. Зинда бошӣ. саломатӣ дар кора брат. Намон ту мурозӣ. братҷон ман мехоҳам катиту як ба як бизанам жиланка даста. Прикол теҷои. Прикол кардисти? Колена. барои чӣ чиза хонди ҷавоб надодӣ? Коммент. Кадом коммента бародарҷон? салом бародар сози ман аз шумо мекунам барое ки ту дар Россия худат правильно мезанӣ. чӣ ту ай бораи акаи додам сухон намекунӣ? гуфтум кӯзи барои чӣ намекунам сухон брат? алло. лабай акай куля рамазонокати табрик мекунам. салом. ҳоли иншааллоҳ ту ҳам табрик бародарҷон. ҳоли як видео мекунем ҳаматонро табрик мекунем шерина. алло. лабай бародар. ту ай акай иззат амон дифоъ кӣ ту мардак нестӣ. мардакӣ мая даҳамҷа мебинӣ ту? ман мардакам. ина дар шаҳри кӯлоб бо менавоз бо мегӯм ки ман гапи падарма мегирам. гапи ту бесавода намегирам. хон як бор. чира хонам братҷон? салом алайкум. салом барои бародарои навдир омадагӣ. зинда бошен. 121 одам 160 лайк. гапто надорум. магнис перевод мекунам. насиб шаҳр казан барои ҳамон. чӣ документ дорӣ братҷон? ватсап данависен кадоме ки барои ҳамин рвп ё вид на жительство чӣ саволое дора шерои нар ватсап данависен ё ки занг занем. бисёрша успед намекунем хонданда ба хафа мешавам. брат мехонӣ ҳамаи смс-и моро ё ки не? 5 бор навистам. ина хондам ҳамаи смс-та. алло. салом алайкум ака хуб бисозӣ. зинда бошӣ. соз хуб мешавад. як рӯз як ду корои хайрта дар ютуб дидум. гап неста шеринар. зинда бошӣ. саломат бошӣ. кӯля чихелаи ҳисор шодмон. 100% ҳисори шодмон. зинда бошӣ. алло. ози тенҷ шигри аллоҳ мешавад тенҷ. ту беномуси даюси аз ҳақиқат даюс отатай даюс хити даюс акатай даюс авлотай. ту маънаи даюса намедонӣ? ҳаром чӣ гап мезанӣ? ҳикомон меомад посредник ё 3 нафар бекор. охи ҳам видеоя тамошо кунед. кор бисёр ҳаста. чанд видеои кор партофтагем бародар документот боша. уна калбаси сех кор ҳаста бирен. агар ҳоли буд нашуда боша. кӯля ти слов ҷавоб те. охи яхеша намебинем бародар. бу ҳама итра акаҷон шӯхӣ мекунам. бо ҳақорат накунӣ. прикол теҷе бародарҷон. ман ягон бор ҳамин видеои ман ё ки ягон бор дар ҳақорат биромадагӣ фаҳмидагӣ.
брат, ҳамин номерои ҳоҷи Мирзоро чӣ хел биёрем. Шерои Аллоҳ, ай Ҳамад, як бор дига хоҳиш, номери ҳоҷи Мирзо мегӯянд ки ҳар моҳ шогирдош мегӯяд ҳар моҳ номер алиш мекунад, ай сабабе ки бениҳоят бисёр занг мезананд ҳоҷи Мирзода. Ана Аҳмад гап зад, аги ман 5-6 моҳ пеш буд бародар кор намекунад номерош. Яду бародар номер пурсид, гуфтам надорам, хафа шудем. Гапто надорам, шерои нар барои дастгиритон. Лайка ман мондам, гап нест, зинда бошем. Салом шери нар. Дизлайка қаб қаладам. Дизлайка қаб қаладам. Гап нест Саидҷон, зинда боши, дизлайкот кати. Алло. Раҳима ҳамиту гап дошта боши, шери нар чанд бор алло меги, тамом халос. Дар WhatsApp навис гап дорем. ҳам бачае ки бояд пеши очаш мерафт, чӣ шуд? Во бача, ту видеоро тамошо намекарда, ягани кадоме ҳасти шери нар? Аввал видео кардем, ҳамон бачае ки пеши очаш мерафт, видеош кардем, эфир прямой эфир сар додем, гап задем, худаш нақл кард, бо видео кардагем, ҳамаша очаш аэропорт рафт, ҳамаша ҳаста видеои хушрӯ пурра тамошо намекунем, я хелтон баъд ҳар хел гапҳои лишни бисёр мезанад. Ҳола якум ҳамон ҳисору ҷои кӯдакҳои нобино бира ёрдам кун, аҷоибот месавад. Иншалло бародар, ба дастгирӣ ҳамаи шумо мешавад. Шумо дастгирӣ кунед, агар мерем любой ҷо ёрдам мекунем. Неста ягон ҷо дар Оши Наҳор брем. Ина ягон клубиё дошта боша, Оши Наҳор мерем. Пагаса барои чӣ ки дар клубем. Неста ягон ҷо дар алло. Саломатӣ, ҳама хубад дига. Шукронаи Аллоҳ. Ҳама каса як бор дига салом барои бародарои навдронаги хитака зур мегирӣ, гирӣ иққа бачаи калон шудаем, маслиҳати худат дар дасти худат нест. Мо бародар бачаи калонем, худо ба шукр 30 рафтагим. Не ки мо ҳар як коре ки пеша як кора кардан, иншааллоҳ ай падармон мепурсем. Чӣ кор бикунем, ҳамин кора накунем. Падар ки иҷозат дод мекунем, ягон ҷои чизаш нест. Комрон ягон парта партом, муҳоҷиро пул партоем, дар Рамазон камбағалоро дастгирӣ кун. Акай Хуршедҷон бовар куд, дар таги канале ки Бисмиллоҳи Раҳмони Раҳим як акай ядусам роӣ карда буд, яду бародароям буданд ки роӣ карда буданд. Худо саршона дуруст кунад. Ана яду бародаро буданд, роӣ карда буданд. Не ки ягон таи умара хоҳиш накарда ки мисол бира хайр ки видео ки мо на видео мекунем, мақсад ин видеоя ба хотире мекунем ки қилфи дили ҳамин бойбачаҳако ӯй шава, ҳамхеле видео кунад, мақсад анде видеоам накунад, ҳамхеле коре ки мо кардем ҳамон такрор мекунад. Як кас на як кас да маҳқул мешавад, як кас на як кас палибон ҳамон кора такрор мекунад. Мо ҳамин қад чӣ мехоҳем? Мо ягон кори ганда, ягон бадӣ, ягон худнишонтӣ, ягон просмотр, ягон чӣ нест бародаро. Ба ин ҳамин хотир мо ҳамин видеоя кардем. Мақсад фикр мекунем ки ягон ҷои гандагӣ нест. Хай хелиш бо менависанд. Ҳозир ака худо нависти ки Комрон ягон карта парто, муҳоҷиро пул партоем, дар Рамазон камбағалоро дастгирӣ кун. Агар ҳама розӣ боша, комментарияда нависа ки мо розием, иншаалло як карта мепартоем, ба хотире ки ин ҳамин пеш ай моҳи бузургай дар индом мерем. Нобиноён ин ҳамин хонаи ин ҳамин нобиноён, иншаалло ман худам мерам. Ҳаматона мисол бо видеоя мебинен, ҳамашона дастгирӣ мекунем. Кулата мара ай нарошин мардагори. Зинда бош шери нар. Алло, кулая ҷавоб текун. Алло. Мерини барои ма то ки ай Аллоҳ метарсем. Кити худе Саидҷон. Салом алейк.
гарени ҷангдозай ба номи алоҳи халқи мо ба ҳамин кор ягон ин кори шахсӣ ма хом мекунам хом намекунам. Шояд ма қатъи ҳамон бародар ягон недоразумени байни мо шуда агар ма чӣ хезум гап занам ина худат як фикр кун мисол овардистам ака ховдори ҳо бародарҷон айраи дурум ай худи исор кулоб омадагем брат алон дар кулоб меҳмон ака не бародарҷон гастин садаем як худи умршад дароз кина гуфти худиш ки мара момам нарай гуфт як подписчики беҳтарин май духтарак меҳмонӣ даъват кард пага гӯштин буда гуфт биёен ҳаминҷа ҳамин гостинисашон омадем гулора хон барои Турсия гап задум меша рафта Россия бихом WhatsApp да навис лишни гапа шери на барои намедонам чӣ додад савол боша барои Турсия рафтам куҷо рафта мешуда боша як бор дига навис ҳамин Фирӯзҷон мехонем амхалид алло ҳамин раҳимов заблокирот кунем ба худо алло менависа халос хай биё намекунем брат ягон каса намехоҳем заблокит кардан гапта навис охи чӣ алло мегӣ раҳимов намедонам брат ҷон ман киргизда мондагим илоҷ боша Россия бирам ёрдам кунед қирғизда чихе қирғизда мондагӣ ман нафаҳмидистам ай қирғиз любой кас биромадан метавонад Тоҷикистон бениҳоят ба худо қасам камбағал дар ҳамин Тоҷикистон муҳтоҷ бениҳоят бисёрай занг мезананд ака видео кун мегӯм наметавонем бародарҷону бисёр бародаро хафа мешаванд картаро мемонем бовар намекунанд ки картаи худмо неста ана бениҳоят мақсад бисёрай индивалид инами нобиноё одамое ки мақсад ба кӯмак ниёзманданд ана бениҳоят бисёрай агар бо мегӯм як бор дига бародарҷон дар қирғиз бошӣ марҳамат биё Тоҷикистон Россия рафта намешавад ай қирғиз баъд бисёрш тоба кардам худо мара гурдам дар мекунад мара видео ку партон мара рӯдам дар мекунад мара видео ку картамон ҳамин рӯзо тоба кардам худо шумо оли бародаро як хеле бовар намекунед почам дар мекунад мара видео ку мо сарм дар мекунад видео ку мо иштаг ба худо чӣ гапае мардам як хеле камтарак ҳушёр шавед ай Москва занг мезанед ки мо бекорем квартирапулӣ партон мардум ай бай ба худо накунед хали ма дар Тоҷикистонум якумаш 4 моҳ шуд омадаги ма ягон ҷо кор накардистам бисёрш занг мезанад ба худо қасам мега сум партон ма продукта надорам мегӯм биё видеовизу кунем мега не салом алайкум ака тинҷи хуби зинда бошӣ ки ҷода бошӣ гапто надорум ҳама каса шерои аллоҳ зинда бошем дар ғарибӣ коме ки озидани мамин аста худованд нигаҳбонтон боша бародарҷонам иншааллоҳ дар ҳақтон хеле бародарҳое буданд дуо карданд бисёр ҷоҳо рафтагем бе видеошам хайр кардагем ки мақсад дар ҳаққи ғарибое ки ай ватанмон берунанд кадом одаме ки ай ватан берунад дар ҳаққиш дуо кардем иншааллоҳ худованд коротон барор гирад куҷоида бошен сарбаланд бошен зинда бошен ана чӣ хеле ки бародар гуфт ака як картамон пешаи мои бузург чӣ кунем кадомит ки ҳамин фикри ҳамо ака кати розиай мақсад пеши ҳамин рамазон бирем як видеои чотка кунем партем боқӣ сарбаланд хонаобод зинда ва саломат бошен агар ки пага ё алло ё насиб шуд эфир сар метиҳем ай гӯштан
нашид сарбаланд хонобод бошем. гап зан дар Тоҷикистон ришта метарошанд, ришкати брай. Ягон кас наметароша. Ма 4 моҳ ба ришк ина меомадаги ма қариб 4 моҳ шуд. 4 моҳ ришк доштам. Ана ман аз самам дели фикр мекардам ки метарошам. Аюс омадан гирифтагӣ будам ришома. Ина 4 моҳ гаштам, леки ҳами паспорт супориданда ришкати мумкин нест. Барафтам ришома гирифтам барои паспорт супоридан. Так ягон бор ягон кас мара нагуфтаа ки ту чӣ дар риш дорӣ, ту чӣ дар сала дорӣ, ту чӣ байхалӣ, ту чӣ байхалӣ. Сарбаланд Хонобод занда бошен. Лайка фаромӯш накунен. Кадоме ки лайка намонда илоҷиш боша бидураен видеоро падилитсия кунен. Ҳамиқа хизмат дар шумо шероина. Паноҳтон бах худои меҳрубон. Бародарои нав даромадагӣ як бор дига салому алайкум. Бахшиш ай кадомира ки смсоша нахондам бахшиш правильно нафаҳмед. ҷое ки 150 160 смс як евро мебия успед карда намешавад. Акай Комрон тарафҳои шаҳри Туз биё брат, ҷои беҳтарин, ҷои зиёратгоҳи беҳтарин. Иншааллоҳ рӯзе мешавад мебиёем шерина. Акай Комрон тараф гап неста мебиёем шер бачаҳо. Акай як видео кӯзи забораи Акай як видео кӯзи забораи задамон. Чӣ хали видео кунам кӯб гап зан ба пеш. Акай Комрон тарафҳои шаҳри Туз гап неста шерина, гап неста. Умар чизи гӯи брата гап неста. Комрон илтимос як видео кун нашод карта барои камбағалора. Гап неста. Иншааллоҳ карта мекунем. Неки хай бо медонам ки акай Хуршед ҳақоратам мекунанд. Кадоми хай ҳақорат мекунад ура мо аҳамиятшам наметем. Чӣ хеле ки мегӯян саг ҷакидан мегирад. ба ҳамин хотир аҳамиятш наметем. Чиста ба хотири ҳамин моҳи бузург. Иншааллоҳ гап неста як карта мекунем ба хотире ки ҳамин одамое ки ниёзманданд ана ҳамора ёрдам мекунем. Чида Умарҷон ягон бор дар хонатон будам дидӣ чӣ? Коля брат ҳар як ҳарфҳоро аҳамият нате, видеоҳоро бисёр кун. Ба худои тоҷикои худмон бисёрша намефаҳмӣ чӣ хеле як кори хайрам кунӣ як гапи гандааш мегуфтагиш мега дизлайка мемонад. Кори гандаам кунӣ як чиз мегӯянд тоба тоба. ҷои ту девонахона биё. Суҳбат бача. Гап неста ҷои ман девонахона боша гап нест. Карта якай яла мекунӣ 925 521 41 22. Ина номерои карта. Агар ки дилу ботинада боша 925 521 41 22 номерои Сбербанк. Я Бухоро гап нест. Зинда боши Бухороги бародар. Мара як ключте брат чор нест кунам. Шерна бовар кунӣ накунӣ худам ховм гирифтеста. Раҳи ростай хайр 700 балора мегардонад. Акай Хуршед як ҳоҷибобо худованд хораи дунёро набинад. Ами ман наомадагида на самом деле дастгирӣ кард. Тозира дуогӯем
аммо акада ки мақсад ҳамин дастгирӣ кард. ана бисёраш намедона хайр чия, хеле бисёраш намедона брат. Бари ҳамин худат мара правильно фаҳмахта 100% фаҳмидум. 700 балора гум мекуна. Лекин бовар мекунӣ, ака намекунӣ. Ҳамун видеое ки ма кардагим як бор бидурен тамошо кунин. Ба фикри ма ҳамихе гуфтем мебур ай пешмон любой аробакаши ки мебуроя гуфтем 100 сом хайр мекунем. Бировардем 100 сом хайр кардем. ҳамудам гап задагиам ба худо комментариё хай гапто надорум бисёро чери Аллоҳ зинда бошӣ гап нест навистаген. Лекин охир бо ҳаста бо бадбахтое ки ҳами хеле гапҳои лишни мезананд. охир ту мардак нести Умар. Ту нагуфтӣ ки ма худо ба шукр ай ту хеле ақлам зиёдтара нависта. Ту нагуфтӣ ки дигахе гуфтӣ ҳозир бо дига хитоб дошт. Ман комментариҳои туро хондастам. Акай Хуршед гапат надорум. Зинда бошӣ. кадоме ки розиаи ҳамин карта монем видео кунем барои хайр кунем пешаи Рамазон комментарияда нависем толка майлиш мемонем. Акай Хуршед уже када кори кадагиша гап нест акаҷон. Иншаллоҳ и 500 рублае ки ҳозир роӣ кардӣ пага дар гӯштин. Иншааллоҳ аввалаш худованд ё ягон фурӯшанда да ё ягон маъюб да онҷа боша иншааллоҳ метавонем. Коля брат черты везде хватает собак алай караван идёт. Коля зинда бош шерина. Гап надорум ба худо ҳамин бисёро да просто респект даста. Лайк барои бародарое ки гапҳои хуб менависем. Кадоме ки гапи безеб менависад дизлайк қайнии Фахриддина. Барои чӣ ки дар видеои ма бояд ҳамаш лайк ма пастарацам барои чия? На барои просмотра, на барои пула. Барое ки видеои ма ҳама мехоҳам видеои ма ҳамаш бояд бе ягон дизлайк шавад. Лекин ба фикр мекунам намеша хеле. Лекин хуб мешавад ки бе дизлайк шавад. Ҳаракат мекунем. хонаи нобиноҳо бравӣ ба фаҳмидӣ? Нафаҳмидим шерина гапта. Акаҷон Ашуров гапта нафаҳмидим. Чӣ ба ҷавоб наметиҳӣ? Кадоми гапи лични дора савол дорем дар WhatsApp нависен. Шерина хоҳам гирифт бовар кунед. Морам туро гӯш мекардем. Не ки чӣ ба ай акай иззат дифоъ накардӣ. Шерина ҳамин савола уже ма устал гуфтиву гапа ай хондана ай ҳамин савола ҷавоб додана. Ҳар як одам ақли худаш кати кор мекунад. Ма ай ҳамун ҷо ягон информатсия надорум. Яъне чӣ хел медонам ҳақиқатша намедонам чӣ гапай ҳамун ҷо. Ягон кас намедона ҳақиқатша. Ягон кас. Кадоме ки ҳам любой видео тамошо кунед ягон кас ҳақиқата намедона чӣ гап шудага. 7-8 кас биромада мега вай ихе буд вай ухе буд. Лекин ман намедонам ҳақиқатша ҳеҷ гуфта наметавонам бародар. Хоҳ ман тарсид меги чӣ меги. Шояд чӣ хеле ки ту фикр мекунӣ ҳамон хел ма ба фикри шахсии ма видео накардам айзат барои чӣ? Барои чӣ ки ман ҳақиқата намедонам. Ягон видеои ма бефакту бедарел неста. Чӣ хел ман ҳақиқата надониста хезам як видео кунам. баъд ина ту қай нар мегирихта ина биё мерам пеши отат хонатон мешинам ҳама видео мекунам ҳам отата ина ту розӣ? Ина мардак бошӣ WhatsApp да адресота навис мерам пагая худаш.
умар ҳамин қаноми бузург дорӣ ай Аллоҳ наметарсӣ? чимчифучи навистам ки дар хонатон будам мекардам ҳамин кора дигар хитоб додӣ. Ту вообще ту кӣ ай худо битарсӣ абор имелеси ва имелеси ту ягон лесаки чӣ ту худат ба худам айни астағфириллоҳ астағфириллоҳ. Биё ту бадбахт ҷакидаам бигир ман тутра чӣ ҳақорат кунам? Любой зот ҳақорат кардан метавонад брат. Любой зот гапи ганда нависта метавонад. Кам одамае ки гапи хуб не ки ман ту бадбахти ҳарома ҳақорат намекунам. барои чӣ ки намехоҳам худма гунаҳгор кунам. чӣ хеле ки мегӯянд 100 бор бадӣ кардиву шармат наёмад. Некӣ чӣ бадӣ дошт ки як бор накардӣ? Фақат ту як бор некӣ кардагӣ нестӣ. бигӣ дадааш гӯам умар астағфириллоҳ ширина. Вай худо задагӣ уро аҳамият натиҳӣ. Ӯ кадом бадбахте ҳаста ман ӯро видеоша баровардагим. бадбахти мошенникае тоҷикои худмона кидат кардагия ман видеоша баровардагим. Ба ҳамин хотир ина мардак бошад гӯя ки барои чӣ ман ҳақорат мекунад? гумшату тоқа лайка медонӣ? Не хонаи шуморо медонам бо беғарзи лайк. охи ту намон ту на лайк мо на дизлайк ту ягон чӣ намон ту вообще надоро тамошо нак. Ина мада чизое ки неинтересно. Инами иззат амон мега яхи одам на самом деле ман як бор ё ду бор дидам. Лекин мада неинтересно на самом деле. Ман ай дасти меомадагиро мекунам. ай дасту меомадагиро мекунам любой кора. Любой кас дар хизматш дар кор бошам мекунам. Не ки ҳақиқати ҳамон корро надонам намекунам ра. Чӣ хеле ки гуфта будам маъюба ё индивалита агар гӯянд карташ ҳамон мебинам дилам сӯза ҳамон одама. На самом деле ҳамин кор мерам карташа мемонам. Ким куҷо рафта будем ҳамон духтара ки 18 солае ки ра намегарда ба хотире ки ай пеш бинам на самом деле уверен бад карташа мондам. акай кула ин одам ки мегӯянд ай акай иззат дифоъ ино ҳамаш душман. нагӯ ягон гап нагӯ иззат амон гап назан. тамом шеринар гап неста. молодец коля чизеро точно намедонӣ гап назан аз иззат амон. Конечно шери Аллоҳ. акай Хуршед 100%. ман реально намедонам ягон гап чӣ гапай чӣ корай чӣ шидагия намедонам чӣ гум ина бугум. барои лайк кундан ҳаром. ай худо. охи мати гуфтестам ту лайк намоне бадбахт эй хоин ту намон хоини давлати ту падаланад. ҷонон дар куҷои братан дар куло брат. ман нагуфтам намедонам ман гуфтестам чӣ гап шидагия ҳақиқати кор намедонам на самом деле ягон кас намедонад чӣ хали вес ҷаҳон медонад. куина ту дар ватсапи ман зан видеовизов прямой гап зане. суҳбат ту кира гуфтести брат коляҷон багир лайка фақат ба пеш гап неста шери Аллоҳ зинда бошӣ. ҳастай бо бародарое ки лайк мемонад ко медиҳад ки маъқул нест ягон маҷбуриш неста. ягон касам маҷбурам карда намешавад. дар чор нимонаш не намехоҳам мехоҳам ки ҳамон гуноҳҳои ман будагишам кам шавад. ох ту голубой на самом деле нахо бача-бачара гӯя ки ман туро фалон мекунам. худат ина хулосата буро номад Умар бо. чӣ ҳақорате мекунӣ ва Аллоҳ қасам ҳақоратат намекунам.
бо гуфтестам валлоҳ любой хена мара кине нервиёи ма дар таво оромае ки ҳақорат абратка намегирӣ адел нахидм дар зан чӣ хеле ҳақоратот мекунӣ ма мебинӣ чӣ дар кора ма дар ҷа хидма нишонтим ранги ту салому алайкум барои чӣ саид давлатов барои чӣ умар бимир ба ҳамин гапо буд ин ҳами баҳсай гапи ин ҳами салом барои бародарои нав дуромадаи гап нестай барои лайкотон зинда бошин ту як шағоли толка лайк мегӯй охи ма ту ҳарома гуфтестам намон ту лайк ҳастай бародарои ма ки ман нагуфта чун мемонам ина бо барои ту бо мегум я бор дига ки ина лайк монанд бародарҷоно кадомед ки жалка намедонен лайк монен ба хотири ҳамин бадбахт бибинад ки натури лайк мемонам пад тира ман на лайк мон тира мегум биро рав та ай беномусита намебироӣ ин қадар ҳақоратам кардӣ ягон чиз нагуфтам салом кода шери нари тоҷик мо бо ту гап нестай зинда бошин иншааллоҳ бо мегум бародаро на зурм на ягон чи ай дастам омадагия хизмати халқа мекунам ай дастам омадагиша куля як байт хон нав хондам ку барои умар бойна гӯшка як бор дига 100 бор бадӣ кардиву шармат наёмад некӣ чӣ бадӣ дошт ки як бор накардӣ нек шав бадбахт ай ма ёд гирифтӣ шағол гӯя кадом шағоле ҳастӣ насамамдилӣ умар атата хар мегӯяд ақл надорӣ вай дух надора вай ба худо қасам шағол мардак боша агар дар ватсапи ма занг мезана гап мезанем ма чӣ дар ҷа хидма ту худат то қайёзӣ ама қатъи 147 150 бои видеора 20,000 одам мебинад масалан мужико мебинанд ин видеора ман намехоҳам хидма шаъну шарафма паст кунам обрӯи хидма бирезонам ту ҳайвонда ответиям номерота навиш номерои ман 929 614 4 ватсап видеовизов ки наҳози қатид гап мезанам ина мардак бошӣ агар шағол бошӣ ту ҳаёти дорӣ занг намезанӣ ҳами ҳози занг эфира мекушам ба хотири ту бародаро ҳама каса хай агар ҳами шағол ҳози занг занам қатъи ҳамон як бор гап занам пага иншааллоҳ эфир мекунем бо ай гӯштин ина ягон зур боше ума пага ина роӣ кӯхин ягон бадӣ дошта бошид ама роӣ кӯдамота ма фаҳмонам ки чӣ ту просто так ҳақорат кардан ин айрӯи мардӣ нестай бародар охай майла ту чизе мегӣ ман розиам мегӯм биём ҳамти заблокиров кунам ту мада занг зан мардак бош 929 614 4 заблокировать пользователя дафш кардем пата паноса бах худо кардем айнон бачаҳои ҳисор зинда бошен шер бачаҳои ҳисор ибра хоб кун гап нестай шери нар мерам хоб мекунам ашро просто нав биро мегум як кас менависа салому алайкум ба худо рум намеша ки ҳам хеб просто дар рӯи ҳами кушум шамо эфир кун иншааллоҳ бародар ҳоз чӣ хеле ки шавда прямо эфир сар метиҳам кор мекунад рӯз давохе кор намекунад гап нестай барои дастгиритон бениҳоят хирсандам видеои мара конкретно поделиться кардестен лайкотонам мемонен мебинам ҳамаи комментариёра мехонам почти 70-80% мехонам ана худованд ай ҳамаи шумо розӣ боша фақат коре мекунам дар ҳамин чиз дар ҳаққи ғарибот дуо кунанд бародаро
Тамом як ҳафта ӯ басай барои моро, барои чӣ ки ман худам як ҳаёт дар ғарибӣ будам. охир на номеро ма додум бародар, ту мара ҷавоб бите, даҳам чӣ гӯ? Хонаи нобиноҳо равӣ ба ки ай каналат мебуроем. Охир гап нестай бародарҷон, агар ҳам бубурӯи ай канал, ма гап тахширо нафаҳмидем чӣ маънидор. хонаи нобиноҳо равӣ ба ки ай каналат мебуроем. На, ма маънаи гапи худо фаҳмидам. Мақсад ки хонаи нобиноҳо рав дастгиришон кӣ. Ина дастгирӣ мекунем шербача. +7 925 521 41 22 номерои картаи Сбербанк. Самта гузор иншааллоҳ мерем дастгириш мекунем. Мешава ё ки ҳеҷ кара ғам наметиҳем, худат то қайна рӯӣ кун. Мерем дастгирӣ мекунем, бибин тамошош кун. Бо ай худам бо қуш мекунам. Беғарзи суми ту рӯӣ кардаги ай худам бо қуш мекунам. Мебарам хабаршон мегирам. Уҷа як кас ду кас нестае ки бирад ман равам хонаи нобиноҳо, як кас ду каса хайр кунам. Коля ту чӣ миллати? Бача ман просто так тоҷик наменависам ку. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим тоҷикум. Худованд мара дар тоҷик мона накард. Next роз брат, уважаем себя, таджик так себя вести не будет. Умар чёрт я говорит. Умар зан зад, ҳамаи ҳамат ба худо зинда бошем.